Ассалому алайкум тамошобинони азизи канали Маъмур Азия. имрӯз 16 декабр панҷшанбе 1000 рубли русӣ баробар ба 153 сомонӣ. дар ин видео навор кардем говҳои гусаладор, ғуноҷинои буғуз, ғуноҷинои қисир, гусалаҳо, буқачаҳо, моли майда, қучқор, така, буз, гусфандои баррадор барои мол кардан гирифтагием. видеоро то охир тамошо кунед. касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, подписатсия кардагӣ нестанд, ҳатман подписатсия кунед, лайка фаромӯш накунед. видеоро то охир тамошо кунед. ҳамин дастгириро масъалаша бинед дӯстони азиз. дутта ғуноҷини буғуз, ҳар душам якум гусолашта буғуза. Неча ойлик буз? Ona iş 5 moh budası, iş 6 moh buğuz. Çaymanım, sinsizam satamız. 5000 nadodeste hardışam. 5000'den vermeyapsiz mi? 5000 nadodeste. Ya cavlu sizam satamam, cavlu. Neçə kim bolar joyi? 6'dan mısa beri veramiz. 6000 mega joyi pul gerişam. 1000 TL gitti. 6000 ham diyor, ama 5000 da yakın 200-300 pushine metiya. Dettak ғуноҷине ки якум гусолаш буғузанд барои мол кардан мешавад. Чандиш мегуфти? моли хуб барои мол кардан. 34000 шанга тига 34 ҳавои я тагуфта ки асикон камон. Якта гусола кардагӣ будааст, дуюм гусолашта 8 моҳ ҳам гузаштагия буғузай 13000 нархиш. бузур чанд кадан ака? 12100 бозор кардааст. моли хуба. яъни бухара чанд гуфтин шумо ишам? 10000 бузур 8000. 10000 бухача. 10000 нархиш савдо мешавад. 85 бозор кардааст. гира хато накунем. 82 ё 83 харидагӣ ира. Ona gusolaş. Çanım gusolaş ayın? Çorum, yo 5, yo 3, yo çorum. Nere moda? Ғуноҷин будааст. Хоб, мана худи гов. Чанд қашир дорай? Да? Бешухи? 10 та шир дора мега мана. Зура ягани 10 та шир битя. Мана синаш. Бузур чанд када истай байра? 67 боз. 67 ками камаш то 7000 бозор кардааст. ин чандум гусолаша? Шумо неста. ҷам гоҳи хуб будае. 8000? 8000 бозор кардааст. Хуб ишам агар хато накунем тақрибан гав мезанем ё 3 ё 4 гусолаша. Хуб ширша намедонем лекин не гусолаш буқача будааст. 8500 бозор кардааст. ангусо гибрид меган, амо чалиш мешавад, амо гибрид ангус қати гибрид шидаги гусолашаш. гоҳи гусоладор не гусолаш дин гусолаша буқача я? Buqacha 4-5 litr sahar bega shirish. Bozor chand kad aka? 8000 bozor kardeste 8 qutishon gufta istodagi. Ray gusolash. Mola binen, moli karpatay. Yakum gusolash. Bu qizma g'unojimmi? G'unojim da. Suti qancha aka? Yak ro'zda 4 litr shir. Yakum gusolash g'unojina. Gusolash rabidan chiqib shir var. Bozor qancha qildi aka? Bozor 10000. 10000 qilishimi? 10000 bozor kardasi ram. Telefon nomer qo'yasizmi?
Mana savdo shid, ne bu qadim bora savdo shid. Xo'p, 75 50 xaridasiga 100 so'm bo'lo doda. 75 50 giriftaga. Görüntünüz mü? Oли бо savdo мондай 8000 гуфтаистай savdo мешавад. ин буқа барои бастан аст. Mana гуножинча гусола 3500 бо savdo мешавад. Бозор ичи накада соли. Ya savdo şidesтай гуножин 26 навози брор гуфтаста. Ya savdo şida, savdo şida. 2600 гуножин ра. Ира чанд кадан ака? Ya sivab simukuna savdo şida. Ягон чикад бозор? Бистинани, мана 37 гуфтаста бистинани бозор кардаст, гуножина. Якта буқача, якта гуножин. Гуножина 4500 гуфтаста savdo мешавад. Чанд кадан гуножина? 38 3800 дирек мегай. Наиш буқача 4000 гуфтаста savdo мешавад. Ира чанд кадан ака? 31 бозор ира кардааст. Mana buqachara binin. Buqacha savdo shidaaст 6400. Ye holi gusola hai. Holi gusola hai mana binin. Khad bas shabine. Chila. O mana guzashtem. Suni molhoy mayda 7300 har sesh savdo shidagi. Qancha oldingiz aka? Qancha qilyapsiz? 7300 har sesh. 40 kilo 38 kiloda расчёткадagi. Go'shti tozasha. Ham qadar расчёткада xaridagi ayra. 7300 har sesh. 7300 so'm. 3 tasi bir joyda. Quchqoroy axta. Munay quchqor avinin. Quchqor behad kalon, behad farbe 6000 gufta istagira. Bu savdo meshava. Bozoram har xil narx karda ista. Narxi aniqsha naguft. 6000 bu savdo meshava. Ay 4000 kamtarak болотар кардагианда бисёр кардагӣ бошанд агар мана 4 та така такои месниам ҳаст 1 та гибридшам будааст чалиш ҳар 4ша 1000 сум бозор кардааст 3000 кардааст 3000 ҳар 4ша як ҷоя 6 моҳ 7 моҳа мумкин ки 1 сола ҳам бошад тақрибан гап задастем ҳамқа такай сета қучқорои пушак 2000 будааст то савдо мешавад 1800 бозор кардаиста инора Нора мегирен эмда мепартоин сразу. Нора уже стогонош сахшида гияд. Мабдата тухли. Чанди гуфти таго? 1000 мегам 8 мегамет. 1000 сумя 850 сумда метиям ана. Бозор чанд кадба? Бозор 800 сумни бозор карда истад. И қушқорча чанд брат? 1600 бозор чанд ка? Бозор 1000. Такачара чи?
Buzi chara Ha, 900. buza, ha? 900 kardan? 800. 800 bozor kardesta buz budas. Ira 1500 bozor kardak ya. Chqocha. Bara ya oli? Aracha. У нас совлуқо. Буғза қисирай нафаҳмиде. Ози бо мепурсем. Я пурсидем. Вақт савдо да буд, ҷавоб надод. Бо 2500 будааст. Савдо мешава бо. Совлуқои созам фарбегиш, нашуд фарбегиш. Ино пиран ёшан. Сунша. Хел нигаҳ мекунем, хито мефаҳмем. Олмана тако. Иш 1500 а? 1500 май калониш. Майдаш чи? 1300. Чанд солаи калониш? Аста я 4 сола. 3 сола. Бузур чанд кадака? Бузур. 1200 калонша кардагай бузур. Мана барои одамое ки барои мол кардан якта дута гӯсфанд мегирем. Мана анфе гӯсфандаи хубам медаромадааст. наи гӯсфанди баррадорай сеюм бараш будаа. гӯсфанди ёшай 1200 сум кардаеста якташ. акои 1200 намешава, туғри намегира. гӯсфанди ёшай бо қиматтара 1200 бозор кардеста. Давни чон гуфтааст тагиай.